салому алайкум бародарои азиз, хоҳаро ва касое ки дар канали мо корони умр ҳастен. худованд нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. бародарои азиз, як илтимос хати навор кардаистам бе ягон монтаж, бе ягон мақсад звуку дигару дигар. аммо одамое ки дар комментариҳо менависен афсонагӯй, мақсад дигару дигар, хулоси гап дар сари ин намеравад то шуто ӯ касое ки ай падару модар дашно мекунен камтар ҳам боша, ҳурмати худтон ҳам донен. мегӯяд ба нодон суҳбати доно ба санг зарби табар ҳайф аст. мекаму одамое ки ҳарчанд наворои хубам кунем, қиссаҳои худам гап занем, бисёрано дашно мекунен, ҳақорат мекунен. барои чӣ? барое ки шумо ай падару модартон ку як ақл тарбия нагирифтен. ӯ одаме ки ақл ёд гирифтаги ай падару модараш ё ки падару модараш ба ӯ тарбияи хуб додагиай, ӯ ҳеҷ вақт беҳудаву баҳуда дашном намекунад. одаме ки камтар ба ақла, камтар мефаҳмад, камтар зиндагиш, ҷаҳонбиниш 100% ку ӯ ҳеҷ вақт мақсад хеставу маву шуморо ҳақорат намекунад. ӯ одамое ки ай ақл қарздор ҳастен, ӯ одамое ки мақсад тарбияи худ дар оилатон нагирифтен, мехезен баъд ай падару модар дашно мекунен. хуб, мо ягон қиссаи мо, ҳамон видеои мо ягон ба ору номуси шумо намерасад, фақат қиссаи оддияю халос. дигар мо ягон идея надорем ки мақсад чӣ кунем. як диюмш мо фақат ами телефони абишниқати видео мекунем, мемонем, тамом. дигар ягон намуд бигем ки студия дорем, и хеле нест. ба ӯ касое ки мақсад ва маънои қиссаро намедонен, илтимос, аз ҳамаи шумо илтимос, ман медонам ӯ ай падар ҳақорат мекунен, ай модар ҳақорат мекунен, и ба зарари ҷони худтон ай. мақсад шумо мара нест, шумо падару модари худтона даштон кардесен. неки чӣ хеле гуфтем, ба нодон суҳбати доно ба санг зарби табар ҳайф аст. ба одаме ки нодон ай, ба одаме ки баҷаҳл ай, ба одаме ки як тарбияи кам дора, ақлш вообще дар ҷош нест, ҳарчанд сухани хуба гап занӣ, ва бисёрона донистагии хушам мекунад. просто так илтимос аз шумо ки хеле худ накунен. илтимос аз ҳамаи шумо ягон майда хеле гапҳои қабеҳ гап назанен. дар номтон ҷонем. он касое ки моро мефаҳмед, худованд нигаҳбони шумо бошад. касое ки моро дашно мекунен, худованд шуморо ҳидоят кунад. фақат ҳамиқа гап метавонам гуфта, тамом. просто камтар амоша мега каждый человек должен себе уважать. тогда уважайте себе не мне. поэтому не надо по плохому слова, по плохому делать, по плохому и другие. худо нигаҳбони ҳама шумо боша. шермардо шерои наре ки мефаҳмен, мақсад моро дастгирӣ мекунед. худо баракатона зиёд кунад ва касое ки ай ақл қарз дорем, бирен худтона табобат кунед.